салому дуруд ба мухлисони сершумори барселона ва канали барса тж. шаби гузашта барселона дар майдони худ камп-ноу дастаи севильяро қабул кард. чуноне ки дар видеои гузашта қайд намудем, ин бозӣ барои барселона баробар ба финал буд ва ба гуфтаи мутахассисони футбол бозӣ барои 6 имтиёз унвон гирифт. барселона ва севилья ду дастае буданд ки шурӯъ аз соли 2022 ягон маротиба дар бозиҳои ла лига ба мағлубият дучор нагардида буданд ва дар ин бозӣ бояд рекорди яке аз онҳо шикаста мегардид, чунки ягон дастаро мусовӣ қаноатманд карда наметавонист. имрӯз мо дар бораи бозӣ бар зидди севилья пурра бароятон маълумот медиҳем. дӯстон, чӣ хеле ки медонед, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия надоранд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди барсатиҷи соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. ҳайати асосиро хави чунин интихоб намуд. дарвозабон Тер Штеген, муовизатгарон Дани Алвес, Ронал Араухо, Жерар Пике, Жорди Алба, нимуовизатгарон Педри, Серхио Бускетс, Френки де Йонг, ҳамлагарон Усман Дембеле, Пьер-Эмерик Абамеянг, Ферран Торрес. баъди садои уштаки довар аз оғози бозӣ футболбозони Барселона ба ҳуҷумҳои пайдарпай мегузаштанд ва пурра тӯбро таҳти идораи худ қарор доданд. дар дақиқаи ҳафтум аз канори чап Ферран Торрес ду нафарро моҳирона фиреб дода зарба зад, вале зарбааш каме болотар аз дарвоза рафт. баъдан се ҳамлаи пайҳами барселона бебарор анҷом ёфтанд. дембеле аз канори рост тӯбро ба Френки де Йонг ҳаво дод, вале зарбаи ӯ аз дарвоза болотар рафт. Ронал Араухо баъди партов аз зарбаи кунҷӣ бо сар зарба зад, вале зарбааш рост ба daстони мухлисон равон шуд. баъдан Усман Дембеле зарбаи шадид иҷро намуд, вале дарвозабони Севилья Буну дастаашро аз гол наҷот дод. дар дақиқаи 39 Дани Алвес тӯбро ба Торрес ҳаво дод ва ӯ тӯбро бо қафаси сина қарор дода зарба зад, вале тӯб ба навас бархӯрда рост ба daстони Буну рафт. ҳамлаи хатарноктаринашро Барселона дар дақиқаҳои иловагии қисми якум иҷро кард. Дембеле тӯбро соҳиб шуда Абамеянгро дар кунҷи ҷаримагоҳ бо дарвозабон 1-1 барояд ва Абамеянг худро идора карда натавониста ҳангоми афтодан зарба заду Буну тӯбро наздики худ дур кард ва Дембеле барои зарбаи иловагӣ задан шитоб накард. бо ҳамин қисми аввали бозӣ ба анҷом расид. дар дақиқаи 51 Педри муовизатгарони Севильяро оҷиз гузошта аз кунҷи ҷаримагоҳ наздики дарвоза шуд, вале ба ҷои худаш зарба задан пас доду паси ӯро Карлос берун аз ҷаримагоҳ кард. дар дақиқаи 63 Усман Дембеле як партофти олӣ ба Торрес иҷро кард ва Торрес бо як расиш зарбаи шадид зад. ин дафъа ҳам Буну Севильяро аз гол наҷот дода тӯбро ба зарбаи кунҷӣ равон кард. Дембеле зарбаи кунҷиро иҷро намуда тӯбро дақиқ ба сари Араухо ҳаво дод, вале бозам Буну қаҳрамонӣ нишон дода голи 100%-и Араухоро нагузошт ки ба нишон расад. баъди ин боз як ҳолати гол задан Торрес истифода карда натавонист. Иван Ракитич собиқ бозингари Барселона зарбаи ҷаримавиро хеле хатарнок иҷро кард, аммо зарбааш ба ҳадаф нарасид. Жерар Пике дар дақиқаи 69 берун аз ҷаримагоҳ зарба зад ва дарвозабони Севилья тӯбро ба зарбаи кунҷӣ равон кард. баъди партов аз зарбаи кунҷӣ бозам Пике ба ягон монеа бо сар зарба зад, вале зарбааш ба стуни дарвозаи Буну бархӯрд. боз як аксулҳуҷуми дигар каталониҳо иҷро намуданд ва зарбаи Дембеле бо як расиш дақиқ набуд. писараки тиллоии хави Педри билохира қаҳрамонии Бунуро хотима бахшида ҳисоби бозиро дар дақиқаи 72 кушод. Педри берун аз ҷаримагоҳ тӯбро соҳиб шуда ду футболбози Севильяро ба хок яксон карда аз масофаи 18 метр зарба зад ва Буну ин дафъа барои наҷот додани дарвозааш оҷиз монд. дар дақиқаи 77 Дембеле тӯбро рост ба сари Ферран Торрес равон кард, вале зарбаи бусарзадаи ӯро бозам Буну моҳирона рафт кард. дар дақиқаи охири бозӣ Тер Штеген ҳангоми тӯбро дур кардан ба иштибоҳ роҳ дод, вале зуд иштибоҳи худро ислоҳ намуда тӯбро соҳиб шуд ва бо ҳамин бозӣ 1-0 ба фоидаи Барселона ба анҷом расид. махсусан Усман Дембелеро дар ин бозӣ бояд қайд намоем. вақте ки ӯро аз иштирок дар бозиҳо маҳрум карданд ва тамоми мухлисону директорони Барселона тарафдори он буданд ки то охири мавсим ӯ бояд ба майдон набарояд, ягона шахсе ки ба муовизати Дембеле бархест ин хави буд. чанд моҳ пеш сармураббии нотакрори мо иброз намуд ки садоҳои ҳуштакҳои мухлисонро Дембеле ба кафкубиҳо мубаддал мегардонанд ва шаби гузашта тамоми камп-ноу ки наздики 80,000 нафар буд рост истода ба Дембеле
қарсак мезаданд. Ҳамагӣ дар 13 бозии Ла Лига иштирок намуда Дембеле аллакай 10 партофти головар иҷро кардааст ки аз ин 13 бозӣ ҳамагӣ дар 9-8 дар ҳайати асосӣ ба майдон баромад. Барселона бозии шашуми худро пайи ҳам бо ғолибият анҷом дод ва силсила бозиҳои бемағлубияташ дар Ла Лига аллакай ба 14 расид. Марк-Андре Тер Штеген дар 3 бозии охираш дар Ла Лига ягон гол сар намудааст. Аз ин баъд Педриро бояд Педри чилоӣ ном барем. дар шоҳидии мо шумо Иньестаи нав пайдо шуда истодааст. ба фикрам аллакай мухлисони Барселона одат карданд ки Педри пеш аз гол задан футболбозони рақибро 1-2 маротиба ба кун мешинонад, баъдан гол мезанад. вақте ки камно ба як овоз Педри дод мезаданд, эҳсос кардам ки аз замони рафтани Месси мухлисон ин гуна овоз баланд намекарданд. ғалабаи навбатӣ ба ҳамаи шумо дӯстон муборак бошад. ба фикри шумо оё Барселона метавонад то охири мавсим Реалро аз унвони қаҳрамонии Ла Лига маҳрум созад? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ин барои мо хеле муҳим аст. дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса тижиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бачаҳо, ча то боздид.